ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. Хеле ва хеле шуд ҳастам ки ин лаҳзаҳо бо мо ҳастед ва видеоҳои моро тамошо мекунед. дӯстони азиз, узри зиёд ки баъзе аз хоҳишҳои шуморо айни замон ма ба навор гирифта натавонистестам ва кӯшиш мекунам ки дар муддатҳои наздик анамин ҳамаи дархостҳои шуморо ба навор гирифта пешниҳод гардонам. имрӯза видеода боша ман мехоҳам бар шумо анамин намуд паплиное ки бенигин ҳастанд нишон диҳам, барое ки ҳар вақт ман паплинои нигиндор нишон медодам ва бисёриҳо менавистанд ки ба мо бенигин, шумо як бор ҳаминора бенигинша нишон диҳед. дӯстони азиз, анаи паплино доингои гулои нав, доингое ки ҳамин сезон биромадагиай, нархошон қиматтар омадагиай. 3 метрш 100 сум я 110 сумам хеле омадагиан. або ҳози ҳаст, тамошо кунед то охирша. доингои 80 сомона, 3 метрш 80 сомона. марҳамат, агар ба касе дар кор бошад нависед. ино ҳамаш новинкаян, ино қиматтар омадагиян. инора нигиндороша 130, 120, 160 ҳама хеле мефурӯшанд. баски анамин рулони ами қимат шидагиай. марҳамат, бисёрам гулошон хушрӯвай, ҳамаш анами хел чӣ хеле ки гуфтам гулои новинка. як чиз дигарро ёдовар шудан мехоҳам ки анамин гули зард ва кабуд, ранги зард ва кабуд имсол дар мода ҳаст, чӣ хеле ки мегӯянд. ана гулкалон ва бештар гулкалон омадагиай. аҳамият додам ки дар анамин паплиное ки имсол овардагӣ ҳастанд бештараш гули калон дора. кӯшиш мекунам дар дигар видеоҳо низ ба навор гирам гули майдаш агар бошад. инора бинед чӣ хеле хушрӯвай, зарду кабуд, чӣ хеле ки гуфтам имсол анамин ранго бисёр серталаб аст. амин рангоро бисёртар харидестиян. ана агар хоҳед шумо ҳам ба хешу таборотон, касоне ки дар мисол аз ватан дур аст, ба хешу наздикон сураташона гирифта партоед ва ба хости дили шумо ёфта аз корвон харидорӣ кунанд. ҳамаи видеое ки ман ба навор мегирам аз корвон, аз тарафи якум, дуюм, дарвозаи тарафи пажаркаян ҳамаш. ана инош арзонанд. ана ино доингои 80 сомона. сабабе ки ино порсол омада буданд. ғавсишон, сифатшон ҳамаш як чизай. баъд як чизи дигарам мехоҳам ба шумо вайшавам огаҳ кунам, ба шумо гап занам. анамин рӯз вақте ки ҳангоми ман дохили бозор мегаштам, дар назди дарвозаи бозор паплинои распродажа доштанд чанд касоне ки мефурӯхтанд. мисол мегирану аз берун бо аз дохила гирифта дар берун мефурӯшанд ва анамон паплиное ки ман нишон метам 45 сума, 40 сума, 50 сума. ана вай паплиноян распродажа кардагиян ва дар анамин ҷо вайҳо ҳам хеле эълон карда истода буданд ки доингои якум сорт. дӯстони азиз, доингои якум сорт 40 сомон, 50 сомон, 60 сомон ҳатто намеёвед аз бозор. барои ҳавай ҳангоме ки харидорӣ мекунед хушрӯ аҳамиятед бо диққат тамошо кунед ва сифати нақсша харед. ана бинед, ино ҳамаш, ана гарошак, ана ино ҳамаш доингои 80 сумаян. бисёртар аз ин гарошак 3 рангай бисёртар мепурсанд дар бораи хел паплинои гарошак евростил барои русия пӯшида шава гуфта духтарако ба ман менависанд. хоҳарони азиз, марҳамат, бинед дута рангаш, ҳози сеюмшам нишон метиҳам. анаи зардай сеюмаш. агар ба шумо дар кор бошад нависед ба ман. иам доингай. и гарошко паплинои простойшам ҳастай. паплинои мисол камакак сифаташ нақсшам ҳастай. анаие ки ман ба навор гирифтам, ҳози пешниҳод кардистам 80 сума доингай. бо гарошок дӯстони азиз ҳастай туркӣ ки аз 200 сомон болояй. иҷада анаи паплинои 55-60 сомон намехоҳам шумода нишон диҳам. ино сахтакан, сифатошон сахтаракай. 50 сомонаш ҳози як намудаш шидагиай амин нигиндорора тиники бадай 50 сомонаш. айнаи 60 сомонаҳош, 55 сомонаҳош сахтакан, ғавсакан. марҳамат, инаи гулора бинед.
ҳамин нусха 75 сомон санги тозаш. иш боша 60 сомон дариҷа. ду ранг дора. И сангошон ваяй сангои оддияй ба дур дурай. На марҳамат. ин нусхаи ғавсаш. иҷада бо ҳастанами хел модело Шанел каседа ки дар кор боша аз анами намуд Шанело чанд ранг дора. бо ҳаст гули занҷабил. ҳамин намуд паплинора бисёртар аз мо хоҳиш мекунанд барои Русия, барои мисол хонапӯшак гуфта духтаракон менависанд ки паплинои арзон нишон диҳед то ин ки мо барои дар хона пӯшидан харидорӣ намоем. марҳамат тамошо кунед дӯстони азиз. агар ба шумо дар кор бошад метавонед сураташона гирифта ба наздикон равон кунед ва амин дилхоҳи шуморо пайдо кунанд. бисёр хоҳишҳо аст ки мисол мебелу дигар чизора ба навор гиред. баъд бисёр тиллора хоҳиш мекунед дӯстони азиз. рости манам мехоҳам ба шумо ба навор гирифта нишон диҳам вале иҷозат наметиҳанд. агар шумо ягон шинос дошта бошед мисол ё ин ки ягон каси шумо савдогар боша дукони тиллофурӯшӣ ё чизи дигар дошта бошед марҳамат дар анами ватсапи ман нависед ки биёед ҷои моро ба навор гиред. ман ба ҷону дил ба навор мегирам дӯстони азиз. ба шумо низ пешниҳод мекунам нарху навоша ва дар борашон мефаҳмонам. амин суроғаша мефаҳмонам. рекламаи мо ба навор гирифтани мо борои шумора бепулай дӯстони азиз. яъне мо барои ҳамин рекламамон ягон маротиба сум гирифтагӣ нестем. барои анамин рекламаи нарху навои мисол бозор ё ин ки мебел вай чизе ки бошад набинед. иҷаям ҳамун чи хеле ки гуфтам паплинои 55-60 сомона 50 сомонаҳош тунуктаракан. ҳамино дар тобистон дар амин саршавии зимистон нархошон арзонтар будан. ҳозир боша камакак нарху наво дигаргун шидагиай. инак гулмайдаош ҳастай касоне ки мехоҳанд гулмайда. баъд ана гарошкора бинед чанд намуд чанд ранг дора. бисёртар бо дар бораи ин намуд паплинои вишивкадор мепурсанд. ҳамин намуд дӯстони азиз айни замон ин намуде ки ман шумода нишон додестам ин намудаш 180 сомонай. бо ҳам хеле чизо ҳастай ами вишивкадор ананам хел ва ё 120-130 сомонан. агар ба шумо дар кор бошад нависед. чӣ хеле ки гуфтам ҳамаи ами наворҳое ки айни замон шумо тамошо карда истодаед ман инора аз тарафи Корвон Сити таги нависо якм рият ба навор гирифтагиам. набинед Диор, Шанел. баъд дар бораи паплинои вишивкадор мепурсед бисёртар. ҳозир ман як навори дигар кардагӣ ҳастам. худо хоҳа иншааллоҳ шояд ки паго ман чӣ мекунам паго ба шумо нишон метиҳам. ана ин намудош ҳастай. ин намудош 150 сомон 140 сомонам хелеай нархошон. марҳамат тамошо кунед. анаи гулои калонуш ҳастай. ин моделои порсолаян. ино новинка нестанд дӯстони азиз. анаи сирх бо ҳаст. бисёрам паплини хушрӯ. иш ба фикрам 160 сомонай. рости нархи ҳаминаш да ёдам нест аз сабабе ки навор бисёрай нархи наво бисёрай ҳар яки анамино дар ёдам намемона ки аз шумо узри зиёд мепурсам дӯстони азиз. иҷада бо инам хеблистияшиё ҳастай. иноям гулои пешинаян. нархҳои ино 120-130 сомонай 3 метраш. ҳар он чизе ки ман ба навор мегирам нархи 3 метрша дар назар дорам.